салом бинандагони хабартиҷӣ. Бисёри бачаҳо хостанд ки як хабар бачаҳое ҳастанд ки дар Тоҷикистон нишаста интизори як хабари хушанд, вале ман ба шумо мегӯям ки бисёри бачаҳои мо интизори омадани Россия ҳастанд. Чиқдре ки мо шумо медонем касалӣ ҳамин пеши роҳи кору ҳама чизҳоро гирифта истодааст, вале боз ҳам як волнаи нав омада ки бар сари Россия боз касалиҳо боло рафта истодааст. Намедонем аз ҳисоби чӣ, вале Россия то 25 апрел боз маҳкам кард границаҳои худро, намемонад гузаштан. Бачаҳое ки омода истоданд, самолёт дар як ҳафта як бор парвоз карда истодааст, вале ин парвозҳо, билетҳо қимматанд. $1000 як билет ки омода истанд, $1000 одамое ки пул бисёр доранд, онҳо омода истоданд, вале ҳамин ҳама омода наметавонад, барои он ки ба зарурият. Агар шумо ягон ака укатон ё хешу таворатон гражданин бошад, шумо метавонед, ин инсоне ки дар Россия истодааст метавонад ки шуморо хабар диҳад, ки фарёд мекунад, шумо мебиёед без ягон проблема. Вале ҳастанд ки дар ҷои Тоҷикистон нархи билет 4000 сомон аст. Як хел худозадагиҳо ва худобехабарҳо ҳамин билетҳоро ҳозир $1000 то $1500 кардагиянд. Барои ҳамон халқ, мардум, бисёртари халқ ки қарз гирифтагӣ аз банк, онҳо бечораҳо худошон коркунӣ омода истанд, вайҳо таги $2000 бояд қарз гирад, ки биёяд инҷо документ кунад ва корро сар кунад. дӯстони азиз, то 25 апрел маҳкам мешавад. Баъди 25 гӯем май уже маълум мешавад ба тамом ки кай мекушояд официально. Ҳаминашро бояд маълум кунем, ки одамо бо билети арзон парида биёянд. Хотя би ҳафтаи 2 маротиба бояд рейс шавад. дӯстони азиз, ба ягон хабари дигар шуд, ҳатман мегӯем ба ҳама наврӯзи ҳама муборак бошад. Ва дар комментария нависед, ягон савол дошта бошед, нависед, ман ҷавоб хоҳам дод.